дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб хоҳад буд ва шумо шояд як бозии диданӣ хоҳед шуд. бо қоидаҳои асосии бозӣ ошно ҳастем то лаҳзае ки рақами саволҳо дуруст мешавад ё рӯи ин мез гузошта мешавад. ман аз ҳамаи шумо бинандаҳои азиз даъват ба амал меорам, агар мехоҳед дар интеллект шоу дар ҳайати як гурӯҳ ширкат кунед, марамат метавонед 6 нафар шавед ва биёед ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина, номнавис мешавед ва метавонед ки дар мавсими нав ки ба қарибӣ мо онро шурӯъ мекунем, иштирок кунед. ман даъват мекунам аз намояндаҳои сину сол, махсусан насли миёнсол, насли калонсол. хуб мо зиёд мехоҳем ки дар баробари донишҷӯён, дар баробари мутахассисони ҷавон шуморо ҳам бибинем дар ин бозиҳо. намояндаҳои вазоратҳо, корхонаҳо, идораҳо, муассисаҳои илми тадқиқотӣ, хуб ҳамаи онҳоеро ки воқеан ҳам шавқу завқ доранд ва нисбат ба бозиҳои зеҳнӣ бетараф нестанд, мо шуморо даъват мекунем. хуб ва пешакӣ бояд гуфт ки аксарият ба хотири он намеоянд ба ин бозӣ ки дар суҳбатҳои берун аз микрофон ё берун аз эфир ба мо мегӯянд ки масалан агар мо дар бозии яке агар ба саволҳо ҷавоб дода натавонем, худро нороҳат эҳсос мекунем, баъд дигарон нисбат ба мо шояд кадом як андешаҳои дигар пайдо мекунанд, вале аслан ин гуна бояд набошад. ин бозӣ барои мардуми сатҳи донишу фаҳмишаш камакак болотар аст. яъне ки ба ҳеҷ ваҷҳ ба савол ҷавоб надодан маънии бесавод будана дар ин барнома надорад ва ин барнома як шансе барои истироҳат кардан, барои машқ додани зеҳн, барои таҳрик додани андешаҳо, хуб барои ине ки ба қавле таҳрик додани мағз, ба ҳамин хотир аст. ва мо маҳз ба ҳамин хотир бо назардошти коргар будани аксарияти иштирокчиён сабти барномаро баъд аз соатҳои корӣ мегузорем ки ман саймона аз ҳайати техникӣ ва эҷодии ин барнома миннатдор ҳастам барои ин чиз. хуб мо шурӯъ мекунем. имрӯз бозии рафиқона дорем, яъне ки шумораи саволҳо то 6 ва умедворам ки ба саволҳо намояндаҳои гурӯҳҳои гуногун ки дар ҳайати як гурӯҳ имрӯз муттаҳид шуданд ҷавоб дода метавонанд. дар ҳайати тими рафиқона иштирок доранд лоиқ шералӣ, анушервон шарипов, шаҳбоз неъматзода, парвиз шарипов, самиаллоҳ саидов ва сардори даста дилшод ниёзов. хуб барои шумо муваффақият орзу мекунам бачаҳо. марамат, агар омода ҳастем, рақами саволи аввалро муайян кунем ва мо ба бозӣ шурӯъ мекунем. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Рими қадим, дар роҳҳо, дар қатори сангҳои оддие ки мечинданд, мисли ҳамон сафолакҳое ки ҳолиам дар роҳҳо мебинем баъзан, плиткаҳо, дар қатори ҳамон сангҳои оддӣ сангчаҳои хурдакро низ мечинданд рӯи роҳ ва як чизе мисли чашми гурба, ҳамин гуна сангчаҳоро. хуб шумо гӯед ки чӣ нақшро иҷро мекарданд он сангчаҳо, барои чӣ буданд? дар қатори сафолакҳо ва сангҳои паҳне ки дар роҳҳо мегузоштанд, роҳҳои сангӣ Рими қадим ба ёдтон ҳаст. хуб яъне дар миёни онҳо сангчаҳои хурдакам мечинданд. ба чӣ хотир буд он? ҳамин аст савол. 1 дақиқа вақт доред барои фикр кардан. марамат. агар ранги плиткаҳои ҳозира бошад, яъне рост ҳастанд, шояд барои налағжидан. Это группой человека, группой точкой, точно там тарчуда, это сурат пешно кадан, аввалин роҳ та Рими қадим пайдо шуд, сурат чиқале. роҳ инро гуфта кози сукун ҷалу аввал санго катакатам баъд майда та қабат ба қабат меяд майда шидан мегирам шаклишон.
сурат ҳаст сурат мақсади ҳамун санча рефтан шо бипурсам дасти ҳамин хаш маълуме ки аввалин бор ҳамин роҳи санги бигем дар ҳамин қадим дар асри шаш пеш аст мо ба чӣ хостем кадом мақсад варианти як налагҷидан варианти дигар боз чӣ шунавид зеб додан ороиш боз чӣ бо чӣ вариантҳо бача шидан ороиш бақувват сангора фақат дар соҳаи роҳ буфаҳмид шуда мебаранд бале дара як дақиқаи шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб мегӯяд? Рими қадим роҳҳо сангчинӣ дар роҳҳо мисли он ки оли баъзе яъне сафолакҳои дар роҳҳои мо ҳам мечинанд, шумо мебинед. Ва он вақт акнун сангҳо ки шаклҳои ҳархела доштанд, фақат сангҳои суфтаро интихоб мекарданд. Дар миёни ҳамон сангҳо дар байнашон сангчаҳои хурд хурдакам мечинданд. Барои чӣ? чӣ нақша иҷро мекарданд онҳо? ба ин савол аз дастаи мо Парвиз ҷавоб медиҳад. Марҳамат Парвиз. шояд барои налағжидан дар вақти роҳ гаштан, яъне ҳамон плиткаҳо баробар ки ҳастанд, шояд шаҳрвандон дар вақти роҳ гаштан мелағжиданд. ин ҳоло ҳам хел аст, аммо дар гузашта чун мо дар бораи Рими қадим суҳбат дорем, онҷо сангҳо буданд. санга мешикастанд ва қисмати суфташа аз боло мегузоштанд ва онҳо албатта намелағжонанд. ҳамин вариантро метавонем каме пурра кунем, ҳам барои налағжидан, яъне ҳамчунин диққати шахси роҳравро ҷалб мекунад ки ба роҳ диққат медиҳад, яъне ба ҳамун сангҳо боз ҳам пешпӯ намехӯрад, ҳам инчунин мусоидат мекунад ба налағжидан, ҳам диққати шаҳрванди ҳангоми роҳ рафтан чӣ дар кор аст шумо диққаттона ба роҳ ҷалб яъне кунед? зебогии ҳамун роҳрав ини барои зебоиаш буд, хеле гуфтан аст. зебоии роҳро нишон медод. зебогии роҳ маҷбур мекунад ки шахс диққат диҳад ба роҳ, ҳамчунин намелағжад ва диққат медиҳад. хуб, кимчхел мантиқи на он қадар устувор ба роҳ диққат бидиҳад намелағжад. мо гуфтем ки сангҳо дигар мегӯяд сангҳое буданд ки онҳо намелағжиданд. зарурати ине ки гузоштани ҳамун сангчаҳои хурд хурдака дар миёни сангҳо шумо бояд баён кунед ё бе барои холигии байни сангҳоро пур кардан. барои холигии сангҳоро пур кардан. ҳамин ҷавоб қабул кунем? бале. хуб, ин ҷавоб қабул аст ва бояд гӯям ки ҷавоби нодуруст аст. медонед ду сангчаҳои сафедак буданд ва ман ду бор барои чи чашми гурба гуфтам. барои чӣ ба назартон? ҳамин ҳаво торик бошад, чашмои гурба чӣ мешаванд? медурахша барои роҳ муайян кардан самта. офарин, ин барои муайян кардани роҳ, яъне ки ба мардум кӯмак мекарданд ки роҳ рӯшантар шавад. барои ҳамин буд. яъне калича инҷо ҳамун чашми гурба буд ки шумо аҳамият надодед. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. хуб, дар бораи Юлий Цезар мегӯянд ки ӯ ба легионерҳо тавсия медодааст ки ё даъват мекардааст аз онҳо ки аслиҳаҳои худро бо сангҳои қимат ороиш бидиҳанд. яъне яроқу аслиҳаҳояшонро бо сангҳои қимат ороиш бидиҳанд. чаро ӯ чунин тавсияву маслиҳат медодасту таъкид мекардааст? чӣ зарурат буд ки аслиҳа, силоҳ, яроқ бо сангҳои қимат ороиш дода шавад? пеш аз муҳлат ҷавоб медиҳем. марҳамат, он вақт як дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. Юлий Сезар ва ин таҷрибаро бадтар яке аз султонҳои Миср низ такрор кардааст. барои он ки асиҳаи худашонро аз ҷавоҳироти қимат месохтанд ки ҳангоми дар ҷанг шикаст хӯрдан асиҳаи худро напартофта гурезанд, ки бо худ овардан. барои ки аксар вақт бинобар он ки ҷавоҳирот дорад асиҳаи худашон намепартоянд, яъне ки бо худ гирифта мебиёнд. ҷавоб комилан дуруст аст. офарин.
саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ ба савол. дар гузашта арабҳо рӯзи тӯй ба мардум як чизои аҷоиб медоданд, яъне гӯшт ки дар дохили нон печонида шуда буд, мисли ҳамон шаурмае ки ҳоле ҳаст ё шавармае ки ҳоле ҳаст, не гӯшт ва дар нон печонида буд. ба як гурӯҳи меҳмонон баъзан вақт дар баъзе ҳолат чӣ кор мекарданд? нонро печонида пешниҳод мекарданд, яъне дохили он гӯшт надошт. ба кадом гурӯҳи меҳмонон ин гуна ғизоро пешниҳод мекарданд? савол фаҳм аст? як маротиба дига такрар кунед. арабҳо дар гузашта рӯзи тӯй ба мардум мисли ҳамон шаурмае ки ҳоле ҳаст гӯштро ба нон печонида медоданд. аммо ба як гурӯҳи меҳмонон дар баъзе ҳолатҳо фақат нони холиро мепечонданд ва медоданд. хуб, ба кадом гурӯҳи меҳмонон ин гуна ғизо медоданд, яъне фақат нони холиро печида медоданд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. گوشت چنایی که اگر عروس داماد در نظر داریم کسی زن نداره اتش میخوره. این فقط واریانته. با دیگه واریانت هم شده میتونه بچه از این کم حاضرون میزن هست اینه که به حقیقت نزدیک هم میتونه غلامان باشه طبقه پایان هیچ هیچ نمیشه. نه ها پروست غلامان نه با اونجا هست مثلا مهمان میتونیم همون واریانت اگر باشه ازش بیبر میتونیم خلاصه یکم برای آدم مهمان میتونه مثلا از طرف عروس یا نفر بودگی و طرف دوم غیر از این شخصی از عائله‌شون جدا شده میتونن که آدمایی که از دیگر مثلا دولت اومدگی عائله‌شون جدا شده با چی؟ با خاطر چی ما که جزا داده گفته نه ها مقصد که با چی واریانت هست بچه‌ها دیندار غیر دیندار میشه نه اون دوره وجود در قدیم باشه در قدیم در نظر داره ممکن آدمایی که در چیزا برای چی هست نانی خالی در ترناودگی ها نه زندانی ها واریانت زندانی ها در روز توی نه ای واریانت як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб мегӯяд? مسئولیت این سوال رو به واسه خودم به خودم میگیرم. ممکن است این چیز رمزی باشد و به شخصانی که یعنی که به مثلا عائله‌دار نشدن چنین همون گروهی در نظر داشته شده رو یعنی شخصی عائله‌دار نشدن یعنی با شخصانی که عائله‌دار هستند فقط نانی خالی میدادند. نان خالی میدادن ها. صدقه گوش شوند، همینطور؟ ها. و با اونایی که چقدر بعد میفهمیدن از میان میمونن که کی عائله‌دار است کی نه؟ جامعه چی بود قبیله‌ای بود و در داخل قبیله میدونستن که همه میدونستند. همه میدونستن که کی زن داره. خوب. جواب شما رو قبول میکنیم اگر واقعا همین جواب پیشنهاد کردن هستیم. قبول میکنیم. باید بگم که این جوابی درست نبود. وقتی میدیدند عرب‌ها که گوشت تمام شده است، یعنی میهمانان زیاد اومده ایستادن. اونا با خودی‌ها نان خالی را پیچونده میدادن. میدونستن که خودی‌ها سیر بوی نمیدن. کی میدوند که در داخل نان شما گوشت بود یا نبود؟ اگر شما خودتون سیر فاش نکنید. یعنی اونها به خاطری که گوشت تمام میشد و بعد میهمانان از معیار زیاد میشدند، آنها به خودی‌ها همین گونه چی میدادند؟ نان خالی را میپیچوندند و پیشنهاد میکردند. سوالی رقمی 2 توجه کنید به سوال. یک چند ده سال پیشتر در چند باغی استراحتی در مسکو از آن جمله در باغی کودکان مثل آن که در بعضی کشورهای خارجی بود یک قوطی‌های مخصوص گذاشته بودند. البته در خارجه در غرب این ایده دوامدار است و حالا هم شاید کجای هست، اما در سابق شوروی این ایده آنقدر عمری دراز ندید. یعنی گذاشتن همون قوطی‌ها برای جمع‌آوری یک چیز بود. یعنی برای جمع‌آوری چی بود آن؟ چی رو در آنجا می‌پرتافتند مردم؟ البته این پرتوهای معیشی که هر روز هست این پرتوها نیستند. یعنی که پوچاق
пиёзу картошка ин чизо набуданд ба хотири он ки ина дар боғҳо мегузоштанд дар ҷойҳои серодам мегузоштанд қутиҳо ва як чиро мардум бурда ба ҳамон ҷо мепартофтанд барои ҷамъоварии чӣ буд он қутӣ марамат як дақиқа вақт фикр кунед بچه گل خب گل ممکن باشد یک وریانت گل عروستان خطی گل خطی باقی میره بعد برای برآمدن گل اونجا پرته نگو باز چی وریانت داشته میتونه تماکو باز چی نه وریانت ها باتاریکو هستن شاید باتاریکو باتاریکی خیلی شما با چی وریانت ها حق توی پلاستیکی نمیشه شوروی دو قدر دوام نیفت یکی دولت‌های خارجی تا حدود استفاده میشه همین چیزه ممکن شدی باشه برای که بسیاری حیوان وقتی مثلا وقتی میکوبن خودی ارزش شکایت як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад ба ин савол аз дастаи мо лоиқ ҷавоб медиҳад қутиҳое ки дар боғҳои сироатӣ гузошта мешуданд барои ҷамъоварӣ намудани партовҳои пластикӣ махсусан баклашкаҳое ки истифода мешаванд барои ҳамонҳо буданд замони шӯравӣ буданд ин чизо ҳамин баклашкаҳое ки оли ҳастанд буданд дар замони шӯравӣ شاید وای مخصوص یعنی مکتوب باشد چیزها مکتوب بمانند یعنی یگام یادگاری یگام نامه یگام مکتوب باشد که در قطعه مخصوص آنها یعنی پرتافته میشن گذاشته میشن که شاید یعنی در همین مکتوب‌ها در آینده با کارکرد کرده میشدن خوب دو واریانت است کدامش انتخاب کنیم دلشد شما واریانت نهایی ما حرارت سنج برای جمع‌آوری حرارت سنج بوده حرارت سنج و اون شما یک بار 5-6 واریانت پیشنهاد کردین تمام نظامنامه بازی ما را زیر شبهه بردیم خوب همه واریانت هایی که اینجا پیشنهاد کردین قبول است و نادرست است همه واریانت قبول است و نادرست است به خاطر اون که مثلا ولی ما برای جمع‌آوری فروزانک ها قوطی های علایده داریم اگر یادتون باشد اگر دیده باشین آن زمان چی چیز بسیار بود چی بسیار بود که از اون بعد چیکار میکردن برای گرفتن نقره و بعضی چیزا استفاده میشد کارکرد میکردن نقره و بعضی الیمنت های دیگر هم میگرفتن از داخلش چی بودن تلفن باشه باتریکا ها بودن باتریکا ها بودن که خیلی زیاد استفاده میشدن و همین ایده در غرب هم بود در شوروی هم یک وقت همین چیز جاری شد که مردم باتری های استفاده شده ای که اون وقت قریب که امکانی دوباره ضرر دادن آن نبود میپرتافتن مردم خب و همونجا جمع میکردن و این کارکرد میشد دوباره از داخلش بعضی الیمنت ها و بعضی متال ها را میگرفتن سوال رقمی 3 توجه کنید با سوال اون در امریکای جنوبی اکونکاگوا در افریقا کیبو در انتارکتیدا مونتلسوار در آسیا چی نام دارد در آسیا چی نام دارد اون در امریکای جنوبی اکونکاگوا در افریقا کیبو در انتارکتیدا مونتلسوار در آسیا چی نام دارد آن سوال فهم است مرحمت یک دقیقه وقت فکر کنید کیبو انکاگوا مونتلسوار کنگاگوا انتارکتیدا مونتلسوار در آسیا چی نام دارد نه کس انگلیسی رو میدونه
کیبا چی میشه؟ وای نیست. این انترکتیگیش کلمه وای نیست. کیبا. کیبا کلمه سکی ترجمه درست نامو یا گمچه‌ده. کمیتر بین المللی بین. شد. چیزی هست که هر چوری همی منتظر ها هر چیزا از رو پنجم استفاده شبه میشه. ما بیوه چیزی هست که در انتارکتیدا هست منطقه مخصوص باشه انتارکتیدا هست. مونتن سوار انتارکتیدا چیه بیغذا یخ؟ نه ممکن یکم بعضی علمی як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад агар ман фақат як ибора гӯям тағйири ном гӯям шумо ба ёдтон меояд ягон чиз тағйири ном ё ки ду ном ба ёдтон меояд ягон чи با این سوال از دستان ما لایق جواب میدیم марамад лоиқ инҳо номҳои қуллаҳои баландтаринанд ки дар осиё он ҷамолунг ном дорад. ба тағйири Яке ном чӣ Эверест. иртибот дошт ба ин тағйири ном гуфтем ку як вариант ду ном ин ду ном метавонад ки номи одам бошад номи намедонам лақаб бошад тахаллус бошад хуб тағйири ном кардан ба ин чӣ иртибот дорад марамад пешниҳод кунед назартон чист ҷамолунг ман мегӯянд ва шумо фикр мекунед Эверест. қуллаҳои баландтарин ҳастанд эверест ҳам мегӯянд ҷамалунг ҳам мегӯянд дамитав бале 8848 метр метр ҳамин варианта пешниҳод мекунед вариантро ба ҳар сурат вобастагии тағйири нома наёфтем чи аст не чӣ иртибот дорад ба қуллаҳо вале ба ҳар сурат ҳамин варианта пешниҳод мекунед дамитав وارانتی ما همون جمالون با اورست эверест ҷамалунг ма қуллаҳои баландтарин ҳастанд ино ки дар амрикои ҷанубӣ ном дорад аконкагуа дар африко ном дорад кибо дар антарктида монтелсуар ва дар осиё ин эверест аст ҳамон ҷамалунг ҳамин тавр хуб кафкубӣ намекунем ҷавоб дуруст аст албатта инҷо гап дар бораи қуллаҳои баландтарин мерафт саволи рақаби 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол эҳтимол ки касе аз шумо мактаби мусиқӣ хатм кардааст ва ин яке аз машғулиятҳои бисёр душвор буд дар мактаби мусиқӣ ва барои мисол шумо элементи панҷуми таблитсаи элементҳоро ба ёд оварда гӯед ки ҳамин фанни душвор дар мактаби мусиқӣ чӣ ном дошт элементи панҷума ба ёд оварда гӯед ки ҳамон фанни душвор вале шавқовар буд дар мактаби мусиқӣ чӣ ном дошт марамад фикр кунед لیتی و چی میشه سیم جدول دوره الیمنت مندله و کی میدونه پنجمش گیوگرافا گیدرافا میشه خانه‌ی موسیقی تبدیل. элементҳои химиявӣ нагуфт элементҳои мусиқӣ гуфт ин доре мехости чора элементҳои чиро дар назар дошт جدول دوره менделе ва ҳаҷм элементеш ҳамо ба як фани мусиқӣ алоқаманд پنجمش چیه فسفر не ба кадом фан фани мусиқӣ фани боша ки ба ҳамон элемент чи چی میشه بچه نگاه کنید 12 فکر کنم نیتروژن به нитроген پنجمش چی میشه химик нест гуфт оксиген 11 اکسیژن 11 натрий калий калий 43 حاجم پنجم دیدم جدول نگاه کنید 1 2 3 4 5 як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад خلاصه دسته ما این الیمنتی بار به حساب می رود ва чӣ ном дошт ҳамон фан آن فن راستی ما درباره علم موسیقی کمتر فهمیش ما вале نسبتا савол ҳамин гуна буд ки он фан чӣ ном дошт
элементҳои чорум панҷум агар ба ёд биёрем медонем ки чи аст. Solfedlogия باشه. як бори дигар баландтар. Solfedlogия. Solfedlogия. хуб ин ҷавоб ва чанд ҷавоби дигаре ки шумо фикр кардем ҷавобҳои дуруст набуданд мутаассифона ва ин фан ном дорад solfeggio. Solfeggio ном дорад ин фан. хуб таърихам албатта хуб аст ва фикр мекунем ки кам-кам огоҳ будан аз илми мусиқӣ бозам беҳтар ва бозам хубтар аст. Зеро ки дар таърих мусиқидонҳо ва онҳое ки овозхонӣ мекарданд хеле зиёд буданд, не? бале дурусте. хуб бар сурат ҳисоби бад нест, бар сурат ин бозии рафиқона аст. умедворам ки муҳим ба ҳам омадани шумо аз сари як миз, яъне ки дӯстӣ ва рафоқати аъзоёни гурӯҳҳои гуногун аст ки инҷо сари як миз ҳамчун як тими ягона мешинанд. хуб ва мақсади асосии бозӣ ҳам ҳамин аст ки дар баробари хуб нишон додани потенсиали зеҳнӣ ҳамчунин мо дӯстиро миёни иштирокчиён ва миёни намояндаҳои касбу кори гуногун, донишгоҳҳои гуногун, вазорату коргоҳҳои гуногун ривоҷ бидиҳем ва ин бисёр хубам ҳаст. хуб барои шумо муваффақият орзу мекунам. бинандаои азиз, боз як бор такрор мекунам ки мо ба қариби мавсими навро шурӯъ мекунем ва мо дар ҳайати 6 нафар шуморо дар ҳайати тимҳои алоҳида интизор ҳастем. биёед номнавис шавед, бо низомномаи бозӣ ошно шавед ва аз мавсими нав ба ин клуб ҳамроҳ шавед. хуб нишони моро шумо дар ё почтаи электронии моро шумо дар экранҳо мебинед ва саволҳои ҷолиби худро бо навиштани манбаъ, бо навиштани ҷавоби дуруст, бо навиштани силкаҳо ё пайвандҳо барои мо бифиристед. мо албатта онро баъди санҷиш истифода мебарем. Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.